ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хунобод тинҷ ҳастем. Хушомадед ба канали Бохтар Сити. Бародарони азиз, касоне ки имрӯз дар ин навори мо меҳмонанд, тамошо кардестанд, аз шумо хоҳиш мекунем ки дар канали мо подписатсия кунед. Иншоалло ки наворҳои мо баҳри шумоанд. Касоне ки подписатсия кардаган наворҳои моро тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд, падилиса кунед ба ёру дӯстонтон ки то наворҳои хуб, ҳамин хел молои карпат, биғз баҳри шумо бисёртар шавад. Подписчикони азиз, ногуфтанам оямад ки мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. Рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо имо ватсап ҳаст. Телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. Метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. Метавонед ки касоне ки ба шаҳри Бохтар қарибанд, биёяд дар хона ай пеши мола бибинанд. Подписчикони азиз, ҳамин наворе ки мо кардем бари шумо, ҳамин ғанаҷини карпати 7 моҳа биғза, иншоалло ки сина карда, синаша фуроварда, масъала аҳлиш хӯрдан ҳамаш ба дили пурай. беҳад синаву пари хубам дорад. моли ғавсам ҳаст. иншоалло ки касе ки мол куна, ин мол залал намекуна, пулаш қатиш меравад. подписчикони азиз, мола хуш аҳамият битед. иншоалло ки дар зинаи аввал шуда ҳамин мол аввалаш парвардигор ягон камбудӣ дида намешавад. масъала аҳлиш аҳлай, масъала синаву париш хубай, чоч пари хубам дорад, хӯрданашам аҷоибай. мола ғавсиша тамошо кунед. иншоалло ки беҳад мола ки ғавси хубай. подписчикони азиз, масъалаи аҳлиша, масъалаи синашам бибинед. беҳади беҳад синаву пари хуб дорад, чоч пари хуб дорад, халтасинаи хуб дорад. масъалаи аҳлишам бибинед подписчикони азиз. бениҳоят масъалаи аҳлиш аҳлакай. иншоалло ки касе молам куна, ина қафошам тамошо кунед. масъалаи аҳлиша бибинед. халтасинаро тамошо кунед. хел синаи хуб фуровардагиай мол. иншоалло ки беҳад чоч пари хуб дорад. ай қафошам намеқапиш, чи намега. ина бор ҳоз тувуш метем. синара тамошо кунед. хел синара калонҳои кардагиай. иншоалло ки мол аҷоибот мола. касе ки мол куна, ин мол залал намекунад. подписчикони азиз, бозам такрорша, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. имо ватсап ҳаст. метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. касе хоҳишманда биёяд дар хонаи пеши мола бибинад. подписчикони азиз, беҳад моли базеба. Я бор ҳуй ки бачаҷон раҳгариша нишон медаҳед. стойкаи нағз дорад. иншоалло ки моли беҳад ба тана туши хуба. хушу тамошо кунед мола бародарони азиз. дарозӣ да дарозай. иса биё. каш. иншоалло ки мол беҳад стойкаи хуб дорад. мол базебиша базебай. я раб гарда синаша мақафу бинем. иншоалло ки синаи хуб фуровардагиай мол. ин подписчикони азиз, хушу аҳамияти мола. худованд касера насиб рӯзӣ бигарна. иншоалло ки мол ба дараҷаи насли хуба метиҳад. ҳамин мол аввалаш парвардигор беҳад моли стойкадори базебай, гардани хуб дорад, ранги фигураи биқаи фигурааш. тамошо кунед. арқаи мола тамошо кунед. хел мол дарозӣ дам. иншоалло ки беҳад моли дарозай. хеле моли калта нест. хушу тамошо кунед. дандони дусолагиша бировардагӣ нест. подписчикони азиз, дандонош ҳамаш гусалагиай. мол худаш ёша ине ки моли бақувватай. подписчикони азиз, ҳамаи бародарое ки аймо умеди як каф дуо доранд, ҳама каса дуо мекунед парвардигор баракат дар ҳаёти зиндагишон насиб гардонад. ай балофатҳои арзи самоӣ дар паноҳаш нигаҳбоншон бошад. баракат дар ҳаёти зиндагӣ, ризқ рӯзӣ ҳар яки мо шумо насиб гардонад. то наворҳои оянда, худоҳофиз. бародарони азиз, мо дуора кардем, хайрхишам кардем. камтар хайр дар мо чашид ки ҳамин нархи мола ногуфта гузаштем. ҳамин нархи моли мо 15500 сомонӣ муомила дорад. дастафка дорад. подписчикони азиз, 15500 сомонӣ дастафкаш қатъияй. фақат успед кунед, харидорӣ кунед, занг бизанед, барои фикри ақидотун дар зери комментария бинависед. то наворҳои оянда, худоҳофиз.